дар рӯзи даҳуми рақобатҳои чемпионати Осиёӣ ба муждани миёни наврасону ҷавонон рақобатҳои худро дар марҳилаи ниманиҳоӣ баргузор карданд. Аз миёни мунтахаби Тоҷикистон Абдураҳим Ёқубов дар вазни 60 килограмм тавонист бар ҳарифи худ Суҳроб Аминови узбек ғалаба ба даст биёрад. Доварон натиҷаи ҳунарнамоии мужданонро бо ҳисоби 5-0 ба фоидаи муждани тоҷик доданд. Ҳамакнун дар рақобати финалӣ Абдураҳим Ёқубов бо Алмаз Орозбекови қирғиз рӯбарӯ мешавад. Ҳамзамон дар ин рӯз дар вазни 71 кило Юсуф Фозилов дар марҳилаи ниманиҳоӣ аз варзишгари қазоқ Егор Егоров мағлуб шуд ва ҳамакнун ҳунарнамоиро барои медали биринҷӣ бо намояндаи Урдун Муҳаммад Алҳусайн идома медиҳад. Дар вазни 75 кило варзишгари тоҷик Нурланбек Эрматов аз намояндаи Узбекистон Раҳматулло Бойматов ноком шуд. Ҳамакнун барои нишони биринҷӣ Нурланбек бо муждани ҳиндустонӣ Дипак Баринг мебарояд. Муждани ҷавони тоҷик Акмалҷон Абдувалиев дар вазни 86 кило дар марҳилаи ниманиҳоӣ аз варзишгари Узбекистон Ҷалолиддин Козоков шикаст хӯрд ва барои зинаи сеюми ифтихорӣ бо варзишгари қирғиз Санҷар Танишбеков сабқат мекунад.